ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думти Ҷей. Имрӯз 14 январи соли 2023 1000 рубл бо қурби давлати 148 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи Алиф Бонк ҳам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза набор монд 10 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархҳо аз 150 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Духонага бори мо дар сеюм ошёна дар назди цирки шаҳри Душанбе. Инчунин квартираи фурӯшӣ Падабой дар шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ 152 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва инчунин боз якта сехонага дар шаҳри Душанбе ки таъмир дорад ва нархаш 290 000 сомонӣ мебошад ва якта дигар квартираи фурӯшӣ дар 92 микрорайони шаҳри Душанбе 215 000 сомонӣ. чӣ хеле ки фаҳмида дар имрӯза навор монд бисёртар хонаҳо аз шаҳри Душанбе мебошанд, лекин аз дигар минтақаҳоям вариантҳои хуб бисёр ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хубро аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. салому алайкум апоҳо хоҳарони азиз, ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелик ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелик ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳо хоҳарони азиз, шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳо хоҳарони азиз, шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед, марҳамат, номерои дар болои экран буда доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Москва дорем. шумо агар чизҳои лозимаи худро дархост кунед, дар муддати 3 рӯз метавонед доставкаи худро қабул кунед. ҳама мо коргарони занҳои компанияи Фабелик шумо занҳои меҳрубони хонашинро интизорем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди цирк ҷойгир аст. бино аз 16 ошёна иборат мебошад. хона дар сеюм ошёнаш ҷойгир аст. ошёнаи хуб аст ва лифт дорад. як хонага ба ду хонага табдил додагианд бо масоҳати 42 метри квадратӣ ва нархаш бошад 385 000 сомонӣ холӣ, яъне бе чизу чораш, ва 430 000 сомонӣ бо ҳамаи чизу чораш. хотиррасон мекунем ки дар чизу чораш, худи чизу чораи ҳамин хона хуб мебошанд, бо сифат, қимат мебошанд. 3 телевизор дорад, спальни гарнитур, 2 диван барои хоби кӯдакона. хулас дар ҳамин навор ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. 385 000 сомонӣ холӣ ва 430 000 сомонӣ бо тамоми чизу чораш. марҳамат. худи бино бошад дар назди цирк ҷойгир аст. доми зажигалка мегӯянд, ҳамин пеши цирк дар дӯстони азиз. хонаи заминии фурӯшӣ дар шаҳраки Ваҳдат, ноҳияи Хуросон. 20 сотиқ замин мебошад дӯстони азиз. фундаменти 7 дар хона рехтагиай, 1 кӯл, 2 ҳоҷатхона ва гирди замин маҳкам мебошад. боз хотиррасон мекунем, хонаҳо тайёр нестанд. фундаментошон рехтагиай, 7 дар хона, шаҳраки Ваҳдат, ноҳияи Хуросон, вилояти Хатлон. 20 сотиқ замин, 150 000 сомонӣ мебошад ҳамагӣ нархи хона, нархи хонаи заминӣ. 2 падвали дига ҳам дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, бениҳоят арзон барои ин қадар замини калон. муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка.
хона соҳибаш мегӯяд ки таъмир дорад, анихтараш гӯем падъабой таъмир кардагӣ аст, ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар поёни корвон. Соҳибаш мегӯяд ки документ дорад. Новостройка. Нархи хона 152 000 сомонӣ. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт, пештара номуш Ғарм, 16 сотиқ замин дорад. Метавонад ҳатто ду оила 8 сотиқе тақсим кунаду зиндагӣ кунад. дӯстони азиз, дар кӯчаи Усмонов 39 ҷойгир аст. ҳавлӣ дар маркази ноҳия, назди бозори марказида ҷойгир аст. нархи хона бошад $60,000, 615 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, боз хотиррасонтон мекунем ки хона дар пеши бозор дар маркази ноҳияи Рашт бениҳоят минтақаи хуби Рашта ҷойгир аст. дар замин 6 дархона бо меҳмонхона, аловхона, склад, ваннаву туалет 3 то. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. дар умум дӯстони азиз 14 дар хона мешавад. 7 дар хона хонаҳои тайёр, 7 таи дигараш фундаментош рехтагиай. аз 7 хонаҳое ки тайёр мебошанд 4 хонааш таъмир дорад. 3 таи дигараш коробка пашкатур тайёрае. дӯстони азиз, марҳамат, маълумоте ки соҳиби хона ба мо роя кардагиянд. 4 хонаи тайёр дар и параи ҳавлӣ зиндагӣ мекунем. кухни, ванна, туалет дарунӣ бо усуни ҳавлида 3 дар хона сохтагӣ коробка пашкатур. поёни ҳавлида бо 7 хонаи дигар фундаментош рехтагиай 2 подвали тайёр дорад. хона лаби раҳи мошин назди корвон 7 ахтар, берун агарот ҳаст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, 8.5 сотиқ замин мебошад. нархи хона $80,000, 819 000 сомонӣ. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат. объекти носохта дар рӯ ба рӯи тарабхонаи 9 вал, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе мебошад. 24 сотиқ замин аст ва нархаш $250,000, яъне сари ҳар як сотиқ замин аз $10,000 зиёдтар, $10,416-417 мехалтад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат тамошобинони гиромӣ, объекти носохта мебошад. марҳамат, занг занед, пурсол шавед. минтақаи хуб аст барои чӣ тиҷорат кардан, чӣ хона сохтан. 24 сотиқ замин бениҳоят замини калон аст. ва боз хотиррасонтон мекунем дӯстони азиз ки соҳиби ин объекти носохта боз як биное ки ба иҷора спорида мешавад доранд. дар назди танка, дар минтақаи бениҳоят хуб, дар амин сари роҳи калон бино аз 3 ошина иборат мебошад. дар умум 800 метри квадратӣ аст ва 1 метри квадратишон иҷораш 60 сомонӣ аст. дӯстони азиз, яъне нархи 1 метри квадратӣ барои иҷора 60 сомонӣ мебошад. рақамҳо ба ҳамун рақамҳояй занг занед, пурсон шавед ва видеои ҳамун бинои иҷора дар комментария ма мемонумша. марҳамат, дароен тамошо кунед. дар ҳамҷо мо ҳамаша фаҳмондагием, ҳамун биноя нишон дода адресшан фаҳмондагием. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар дар кӯчаи Кайхонабардон 14 ҷойгир аст. 2 хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар якум ошинаи бинои новостройка. хона таъмир дорад. дӯстони азиз, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад ва нархаш $296,000 сомонӣ, яъне 2 миллион рубли русӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. нархи хона боз муомилаам дорад, срочно фурӯхта мешавад ва ин хонаи мо сиёмгаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам.
марҳамат даромада тамошо кунед. дар ҳамон сёмка мо ҳамаашро ба пуррагӣ фаҳмондагием ва дар ҳамон сёмка нархи хона камтар қиматтар аст. ҳозир арзонтар шуд аз сабабе ки срочно фурӯхта мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Духонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои навастройка. хона бе таъмир яъне коробка мебошад. дӯстони азиз, айниқтараш гӯем пад абой тайёр аст ва ҷойгир аст дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд. ориентир Суман дар сеюмо шона. нархи хона бошад 260 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҷойгир аст. се хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои Советӣ дар манамин бино ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. ду хонаш дарун ба дарун ҳастанд, як хонаш алоҳида. ду балкон дорад. обши квадрат 55 квадрат аст, метри квадратӣ. адрес Цементзавод, маҳаллаи Нодира, канечкаи автобуси 3. ноҳияи Исмоили Сомонӣ дохил аст. Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе. нархи хона бошад 290 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва чӣ хеле ки аз рӯи сурат маълум аст, хона таъмир дорад. марҳамат. аз ин дом дӯстони азиз, як вақтҳо сёмка кардагӣ будем ва як хона дар якум ошона буд, аммо нархаш каме қиматтар буд назар ба нархи ин хона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ. масоҳати хона калон аст, метавонед ду хона гам кунед. дар 13 ошонаи бинои навастройка. хона бе таъмир, коробка, таҳиягар ҷдмм корез мебошад. ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сину, 92 микрорайон, дар пеши тарабхонаи Райҳона. бино элитаи замонавӣ аз 16 ошона иборат аст. айни замон сохмон рафтаест. ман барами даҷа сохмон навистагием. муҳлати супурдан моҳи сентябри соли 2024. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. марҳамат. нархи хона бошад 215 000 сомонӣ, ҳам савдо мешавад, ҳам иваз мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. касе ки ҳамин наворро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 1000 монед бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ва албатта ки нависен кадом хона дар ҳамин ду навормон бисёртар маъқул шуд ва шумо мехоҳед ҳам хеле хонаҳо зиёдтар бошанд дар наворҳомон. ҳама комментариётонро мехонем. иншоаллоҳ ҳамашонро қабул мекунем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.